Зиёрат мекунам, дигар намеём ягон ҷо. Бачат. Хеле ният кардам, омадам, бачам ки намхеле шид. Бачат ай хонат срат кагиай? Бачам хонаро соҳиб шид, манам сар карда ки ба оташи сабаб. Вы приехали. 15 сол меша, бачамам хеле ҳол дорам, 15 сол меша. Омадам, дар ҷо кор кардам, азоб кашидам. Коронавирус аз бин шидем, бачам чӣ азоб кашидагиам. Худат ватан айкҷо шиапа? Ватан айкҷо япа? Ай Ваҳдат. Ай Ваҳдат, иншолло зиқ наша. Бачаҳои Ваҳдат, шерои нари Ваҳдат бисёран, иншолло, апа. Наша, апа, зиқ наша. Азоб кашидагиам, бачам. Зиқ наша, апаҷон, вообще зиқӣ нака, ягон майда зиқӣ. Ман хита шинохтум, апаҷон. Зиқӣ нака, иншолло, ба амри Худо ҳамаш хуб мешава. Қарзое кардагимам метавам уҷода. Зиқ наша, зиқ наша, апаҷон, иншолло, ҳамаш хуб мешава. Ман амида ҳай. Озу бачат да куҷо ҳай? Ки? Бачат. Аму хонаҳоро соҳиб шуд. Охи хона зан гирифтак, бачам я бача гуфта, хонаҳоро ба номаш кардам. Ами хонаҳоро ки ба номаш кардем, тамом, дига бачам ранги я девонавор шид. Ман намедонам, охи айби худо шид, айби занаш шид, айби чизе шид, нашид. Эй вой, бачам гапу хабаршон бисёр айвора. Не, таваккалшон ба Баъд дига Худо. ранги девонавор корчара гирифт, сирмон кард, ай хона берун кард, барои баре гуфта, суд додод, суд хона ҷидо кардод. Ман раҳм надодам, бача. Ба таваккал бар Аллоҳ гуфтам, бо омадам Россия. 8 сол нарафтам. Вақте коронавирусо буд, касал шидам, кор кардам, неки хай, як хона харидам, номус кардам, як хона харидам, айдари худам дора шидам. Ака, ба нияти нек омадам, ки ман кор мекунам, ҳаҷ мерам. Ман чӣ медонам, ки хеле гапи хабар меша дар инҷо. Зиқ наша, модар, ҳамаш хуб мешава, иншолло, ба амри Худо, иншолло, ҳамаш. 60 солаи гуфтӣ, модар? Боварам, 3 рӯз меша, ба номи валлоҳи бузург қасам, нона дар даҳан зада бошум, бачам гуноҳи аввал то охиртона багардам. Зиқ наша, модар, зиқ наша. И касале ки и касали тра гуфтагиянд, зиқ наша, модар, иншолло, ҳамаш ба хайр, ҳамаш хуба, ягон майда зиқӣ накун, модарҷон, иншолло. Ҳамин номро мо, иншолло, ягон фикр мекунем, ягон меёбем, даракта меёбем. Зиқ наша, хоб, модарҷон. Бача, дар бача бумрам, я бало. Хоб, ма, иншалло. То охири моҳ гуфтагиян, ки ман намонам дар инҷа, бумрам дар худ. Иншолло, ба амри Худо, модарҷон, зиқ наша, зиқ наша, модар, иншолло, даракша меёбем, хоб. Майли, бачаи ман, Худованд. Хоб, модарҷон, хоб. Коғазаро роӣ мекунам дар ами. Хоб, модарҷон, зиқӣ нака, хоб, майлиш, хоб, хоб, майлиш. Майли, бачаҷон, роӣ мекунам коғазашам, бибине кани. Майлиш, хоб, майли, хоб. Фарзанде ки калонш мекунӣ, фарзанде ки, аузу биллаҳ, баъд ман гап мезанам, ба Худо, бародаро, баъд мегӯем, ки хеле тоба кам мегум. Ба Худо, ҳайфи ҳами хел сағиро, валлоҳи қасам, ҳайфи ҳами сағиро, валлоҳи қасам. Ҳар касе ки нисбати падару модараш ҳами хел мекуна ку, яқин бидонем, ки дарои биҳишт барои во маҳкам аст, ҷаҳаннам ҷои анами хел фарзанд, ҷаҳаннам ҷои анами хел духтар мешавад. Ман ба Худо, бача, тоба кам, ба Худо, бародаро, шунавидед, ман ира як касали безебш гуфтан, ай ФМС депортатсияш кардан. Модари 60 сола. Нам хел, бародаро, дидем. Ассалому алайкум, бародарои азиз, апаву хоҳаро. Нигаҳ куненда, бародарои азиз, апаву хоҳаро, ҳами модар, мақсад, гӯшш куненда. ФМС рафта, хая, касали сахтш буровардагиам, бечора, 60 сола ҳаст модар, 60 сола аст бечора. ФМС, мақсад, документошо надодан, сарш кардан, хел гуфта, касали ҳам безебуш гуфтан, срок шудан, ки ҳам срок да бояд бубрӯи бирай. Бечора қарз гирифтагиё магиай, бародарҷоно, желательно, бародаро, апаву хоҳаро, кадомед ки желание боша, худ ба хотири Аллоҳ 100 рубл мепартоед, 200 рубл мепартоед, номероша зангш бизанед, пурсонш кунен. Ой, бачааш задагӣ, сирш кардаги. Ма дигар намедонам, чӣ бугум. Бародаро, хоҳиш мекунам, максимально, бародари азиз, ҳамин навора паҳн кунед, иншолло. Ба амри Худо, Аллоҳ шоҳид ай ку, бародарҷоно, Аллоҳ шоҳид аст. Ҳар коре ки мекунӣ, ба хотири Аллоҳ мекунӣ, яқин ҳамин хеле интизор бош, ки ту аҷри ира мегирӣ аз Парвардигор. Ба ҳамн хотир, бародарҷоно, модар Аллоҳ хор кунад ҳамин хел фарзандои бенанг, беномуса. Модар ҳозир дар 60-солагӣ и бояд бечора ҳаҷ бирава, ай ҳаҷ биёя, ай пай намозу рӯзаш боша. Худоҳофиз, бародарҷоно, ҳамин навора паҳн кунед.